салом бонувони зебо. Хеле ки шумо ба ман бисёр дар комментариҳо нависондед ки парпаракро як борга нишон диҳам чӣ хел онро складка руст мекунему ва чӣ хел дар аптачка аз тарафи берун мечаспонем, ҳамонро ба шумо фаҳмонам. ана барои ин ман 6 сантиметр манаи 6 сантиметр кушодиш пурра кардам аз гирбишин аз натони 6 сантиметр ва инро акнун дуқада карда манхе утюг мекунем. баъди онро ки манхе утюг кардем анакнун лаб ба лабаш строчка медавонем барои ин наҷумад. баъд аз он сборкакуниро сар мекунем. чӣ тавре ки гуфтам анамиҷаро ҳозир як хати рост медавонем то ахираша медузем. таги мошина монда таги лапкада бо ёрдами ягон мисол на ман бо пинсет ёрдам медиҳам. анхел складка бояд аз бехи ҳамин складка сар шуда давом дода рафтан ба боло ҳамин хате ки шумо давондед ба боло ҳавай духта духта рафтан мегирем. вай борикак хоҳед борикак монед, майда майда хоҳед калон калон пам пам монед. складка каме бояд ба таги ин складкаи дигариш бояд анхе дарояд. баъде ки духтед манами лабояшро камакак тоза мекунем айриштои бегона манхе камакак основка меган чтоб ҳамаш якчен бояд биёяд онҳоро мебурем барои дар вақти духтан ино ҳам яке айтаги дастон исм намоён меша безеб анахе мебурем тоза лабоша тоза мекунем. мана инҳо ҳам тайёр шуд.